аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. иноят Насриддин. як рӯзи хазонрез. қисса. идома. раис ҳамроҳи Исмат Бобоев ҷониби идора мерафт. ӯ қитъаи сари роҳро аз пахтачинҳо холӣ ва зиёда аз он чанд тан калхозчиро дар саргаҳи замин гирди дастурхон дида аз ғазаб оташ гирифт. дигарон канӣ? баробари аз мошин фаромадан дағдаға кард Шариф Салимов. ҳисобдор ки аз ногаҳон пайдо шудани раис ба ваҳм афтода буд, ба ҷои ҷавоб аз чойҷӯши қабат дудбаста як пиёла чой рехта ба Шариф Салимов дароз кард. аблаҳ ёфти вақти чойхӯрия. аз пазироии гунаҳкоронаи ҳисобдор бештар шӯрид раис. барои ҳар пағаи пахта хурду калони раён хурду хӯрокро фаромӯш карданду ин аҳмақҳо сояи бедро иҷора гирифта дам мегиранд. дамгирӣ не хӯрокхӯрӣ баромада будем. саросема узр овард ҳисобдор. ҳасан пулкон бояд шакароб меовард. дер кард. як буридагӣ нон гирем, ҳозир мехезем. нона бад мегирӣ, худи ҳозир хез. мушт гиреҳ кард Шариф Салимов ва дид ки аз гирди дастурхони рӯяш чанд бурида нону як каф қанд пошхӯрда ҳама ҳаросон хестанд. мушти гиреҳ кардаашро таги манаҳи ҳисобдор оварда бештар овоз баланд кард. чӣ як бригада одам ҳамагӣ 5 кас? дигарон канӣ? ба ҷаноза рафтанд. боз ба кадом ҷаноза? сард пурсид раис, ҳарчанд медонист ки имрӯз бобои Амирро дафн мекунанд ва худи ӯ низ хабарӣ буд. ҷанозаи бобои Амир, гуфт дар ҷавоб ҳисобдор. лаби дастурхонро таҳ зада бо шукронаи неъмат даст ба рӯ кашид. Шариф Салимов дарк карда натавонист. даст ба рӯ кашидани ҳисобдор шукронаи чанд пора нони обаш гурехтаи дастурхон буд ё зикри хайри бобои Амир. биргат куҷост? биргат ҳам. ҳисобдор дар назди намояндаи кумитаи ҳизбии ноҳия аз ҷаноза рафт гуфтани сарвари бригадаи калонтарини калхоз мулоҳиза намуда дурӯғ гуфт. ба пункти пахта рафта буд, ҳоло ҳозир меояд. аҷиб, лабханд намуд Исмат Бобоев, ки то ин дам хомӯш ба гуфтугӯи раису ҳисобдор гӯш медод. ман соате пеш ӯро дар ҷанозаи Амир дидам, ки паҳлӯи мулло чорзону зада менишаст. ту мегӯӣ ки ба пункт рафт? ҳисобдор мулзам шуд. барои он ки назараш ба нигоҳи тамасхуромези намояндаи ноҳия наафтад, хам хӯрда дастурхонро аз замин бардошт ва ҳини онро бо эҳтиёт байни қӯшашохи тути пир гузоштан, боз овози Шариф Салимовро шунид ки шиддат мекард. ҳамин ки омад, гӯй агар имрӯз аз ним тона кам шавад, рӯзаша сиёҳ мекунам. раис пеш аз он ки ба мошин паҳлӯи Исмат Бобоев шинад, бо ҳамон оҳанг сахттар иддао кард. фаромӯш накун муттаҳам, дар бригадат 50 ёрдамчӣ пахта мечинад. раисро бо зердастон ин муомилаю талаб одати кона аст. ӯ аз ибтидои кори раисӣ дарк ва таи чоряк асли мансабдорӣ имон овард ки маҳз чунин гирумон ба роҳбар эътибор меорад. мардум лом нагуфта ба иҷрои ҳар як амр одат мекунад. солҳое буд барф то миён мерасид. соҳиби нағз сагашро ба кӯча намебаровард, аммо халқ барф бел мекард, плани пахтаро иҷро мекард. ҳад дошт касе хунук хӯрад, дарди миёну зуком шавад ё худ шиква ба ҷое барад. охир ин сарвати давлат аст, мегуфт Шариф Салимов. ҳамон давлате ки фарзандони туро бепул мехононад, худатро муфт табобат мекунад ва дами пирӣ нафақа медиҳад. ва ин гирумону ҷонфидоиҳои халқ ба Шариф Салимов эътибор овард. ҳар сол набошад ҳам солан дар миён ордену медал мегирифт. ҳамон соле ки бисёр бригадаҳо ҳосили рекордӣ, яъне аз ҳар гектар 50 сентнерӣ ва тавассути ин калхоз 45 сентнерӣ хирман бардошт, ба ӯ унвони устоди пахтаро раво дониста, дар ҷанбасти 5 сола меҳнаташро бо ситораи тилло қадр карданд. аз ин қадршиносиҳо қадри Шариф Салимов афзуд ва саросари водии Сурхон чун пири кор шӯҳрат ёфт. инак пас аз солиёни дароз, яъне сипарӣ шудани 2-5 солаи саросар корнамоиҳо, умедвор аст ки заҳмати ӯ бо ситораи дигаре қадр мешавад. таи ин солҳо бо ҳар роҳу восита нақшаву ӯҳдадорӣ буд кардани Шариф Салимов низ бо ҳамин ният буд. дуруст аст ки дар ин давра вай аз қадршиносиҳои ҳукумат бенасиб набуд,
аммо барои одаме ки дар ҷамомаду тантанаҳо сари синааш ситораи тилло барқ мезад, ордену медал чизи оддӣ менамуд. ӯ шунидааст ва дидааст ки дар баъзе ноҳияҳои мамлакат ҳини барҳаёт будан ба одамон пайкара гузоштанд ва ба номашон ин ё он калхозу савхозро номгузорӣ карданд. аз кору рӯзгори эшон кинову китоб офариданд. барои кашфиёти бузургу истеъдоди фавқулода? Не, барои 2 карат ситораи тиллодор буданд. расо 1 сол аст ки дар дил ба ҷуз ҳаваси ситораи дуввум ҳаваси дигаре надорад. ҳама гирумону кору рӯзгораш аз домани ҳамин ҳавас асту барои ба дилу дидаи ҳавасшиканҳо ҷо шудан аз чизе рӯ наметобад. вай розист ки шабу рӯз аз фирмаву саҳро берун наояд. ҳар пасандозе дорад ба харҷ диҳад, фақат дар зиндагӣ пайкараи худро бинад шуд. сари ҳамин андеша назди бинои дуқабатаи идораи калхоз дар саҳни гулзори он пайкараи худро тасаввур намуда дилаш гум зад. наход дар тақдираш 2 карат қаҳрамон шудан сабт нашуда бошад. не, сабт аст ва барои ин сабтро ба ҳукм рӯи коғаз овардан тақдир ҷунбон мебояд. шариф Салимов сари ҳамин андеша ёд овард Раҳим Қурбоновро. ёд овард ки котиб дар ҳама кор дасти дароз дорад ва сазовори таваҷҷӯҳи одами аввали ҷумҳурӣ гаштааст. инро раис аз садрнишинии Раҳим Қурбонов дар ҷамоатҳои вилояту марказ дарк кардааст. шариф Салимов дар таи 3 соли кор бо Раҳим Қурбонов хислати ӯро хуб омӯхт ва тибқи ҳамин хислат хизмат ҳам кард. котиб низ аз ҳаваси раис огоҳ аст ва гоҳ-гоҳе ба ин ишора ҳам мекунад. чӣ бояд кард ки ин кор оҷилтар сурат гирад? ва шариф Салимов то ба идораи кумитаи ҳизбии ноҳия, яъне қабули Раҳим Қурбонов расидан, дар хусуси ба тақдирҷунбонаш пешкаш намудани зару зевар, пул ва зани зебо фикр мекард ва алҳол аниқ намедонист ки амалро аз кадоми ин воситаҳои дилёбӣ шурӯъ кунад. таи 20 соли кор бори аввал Ҷамшед ба хона вақти пешин баргашт. дилаш дар қафаси сина тангӣ мекард. ҳамон гиреҳе ки дар дафтари кории соҳиб Назаров ба роҳи нафасаш афтод, ба тадриҷ чун санг ба дилаш нишаст. таби хираи Ҷамшед боис ба ташвиши ҳамсараш шуд. дадеш чӣ гап? ҳеҷ гап не, андак тобам гурехт. ва барои ҷамъ доштани хотири Парвина бо ҳазл аз Фаридун домангир шуд. андешаи сину сол накарда дирӯз баробари писарат тӯббозӣ кардам. ана оқибаташ, гумонам сарам торс мекафад. дадаҷон, духтуро ҷеғ занам? Фаридун китоби дасташро рӯи миз монда сари по шуд. лозим не, писарам, мегузарад. ҷамшед ба курсӣ нишаста аз ҳамсараш хоҳиш кард. як чойи талх дам кун. ман худам, дадаҷон. Фаридун чақон ҷониби ошхона рафт. Парвина рӯбарӯи шавҳар нишаст. имрӯз ба Фаридун аз комиссарияти ҳарбӣ даъватнома омад. наход? дар чашмони Парвина ашк ҳалқа баст. шукр кун занак, ба тасаллои ҳамсараш пардохт Ҷамшед. шукр кун ки писаратро ба хизмати ватан лоиқ донистанд. аммо аз таскини Ҷамшед оби чашми Парвина беш шуду кам не. ба қавле ӯ Фаридунро мисли гурба газида калон кард. дар ширхорагӣ ҳафтае набуд ки нотоб нашавад. охир то ба хизмати ватан лоиқ шудани ин бача чӣ рӯзҳое дид модар? ба сад дарди кӯдак балогардон гардида аз шаббедориҳо, тапу тези парасториҳо оқибат худаш шуд дардманд. ва боз дард зиёд аз ин чӣ шавад ки имрӯз ҷигарбандашро расо ба муҳлати 2 сол аз банди дилаш канданианд. не, тоб намеорад ба ин ҷудоӣ. ҷамшед мард асту аз дарди дили Парвона огаҳ нест. агар огоҳ мебуд, такопӯ мекард, аз ёру ошноҳояш хоҳиш менамуд ки писари якаву ягонаашро аз хизмати ҳарбӣ озод кунанд. аммо дар ин хусус ба ӯ гап задан бефоида. ба ҷои такопӯ хурсанд аст ки Фаридунро мисли садҳо ҳамсолонаш ба хизмати ҳарбӣ лоиқ донистанд. ман намедонам 2 сол бе ӯ чӣ кор мекунам. Парвина инро гуфта бо алами бештар афзуд. аз интизорӣ мемурам. сабур бош, занак. Ҷамшед дасти ҳамсарашро меҳрубонона ба каф гирифт. модаркалони ман 40 сол раҳпоӣ карда бошад ҳам аз дарди интизорӣ не бо аҷали худаш мурд. ва лаҳзаи сукут намуда илова кард. мардум чӣ рӯзҳое ки надиданд. умрашон дарду рӯзгорашон дузах буд. лекин ба хотири фарзандон тоб оварданд. ману туро калон карданд. гумонатон ҳоло рӯзамон бе ҳаст?
ҳама ҷо қаллобӣ ву ҷаллобӣ, порахӯриву авомфиребӣ, дасисаву ошнобозӣ. Худо гӯй ки аз ин бадтар нашавад ва боз шукр кун ки он солҳои бемурофияву ҳукм парондан гузашт, гуфт Ҷамшед ва моҷарои имрӯзаро ёд овард. Бо лабханди дардолуд афзуд: агар мисли он солҳо бо амри як тан ҳар рӯз чанд танро мепаронданд чӣ кор мекардӣ? мисли мома калонам тоб меовардам. бехабар аз андешаи Ҷамшед посух дод Парвина: ба қавли худатон ҳар чизе дар қисмат ҳаст ҳамонро мебинӣ. тақдирро тадбир нест. инро ман не хоҷа ҳофиз гуфтааст. завҷаашро нарм ислоҳ кард Ҷамшед ва аз тадбир нашудани тақдир барошуфта зери лабу дандон нолид: ҳайфи умре ки бо амру фармони курдилон мегузарад. дар тақвияти сухани шавҳар Парвина чизе гуфтанӣ буд ки ба хона Фарангиз даромад. дадаҷон, имрӯз тағоям телефон карданд, бегоҳ ҳамроҳи янгаам меоянд. хеле хуб ҷони дада, меҳмон меомада бошад, дурусттар тайёрӣ бинетон. ин дам Фаридун чой овард ва барои хуш доштани таъби падар бо ҳазл иброз дошт: чойи классикӣ. барои хушбӯй шуданаш ғазал хонда дам кардам. ба дили Ҷамшед ҳазли Фаридун нағунҷид. ӯ чойи ҳанӯз ранг наовардаро ду бор рӯгардонда такя ба пуштаки курсӣ дод. Парвина ки тараддуди бозорравӣ дошт, аз ҷой бархест. ҳаққу ҳамсояҳо аз даъватномаи Фаридун хабардор. аҷаб не бегоҳ ба хона дароянд. хез Фарангизҷон бозорӣ карданд дар кор. очаҷон, ман ҳам равам? хоҳиш кард Фаридун. шумо харид мекунед маро? Фарангиз пуштора ва ҷониби хоҳараш чашмак зад. чӣ гуфтӣ пучуқ? Фарангизро ҳазломез пучуқгӯии бародараш хуш наомада киноя кард. бо ҳамин забондонӣ шон боз журналист шуданӣ. наход хариди бозорро пуштора кунанд. бо пиёзу сабзӣ ҳезум не ки пуштора кунӣ. хариди бозорро бо турхалта бардошта меоранд. туро намедонам, лекин ман ҳар боре ки бо падарам бозорӣ мекардам, турхалтаи пур аз картошкаро пуштора карда меовардам. ҳозир ҷавобӣ кард Фаридун. модар аз ин хушгӯӣ қаноатманд бо табассум мӯи парешони Фаридунро панҷа зада аз Фарангиз хоҳиш намуд ки эҳтиётан сумкаи калонро ҳам гирад. агар картошка арзон шуда бошад, якбора 10-12 килограмм мехаранд. Фарангиз чақон ба айвон баромад. Ҷамшед як пиёла чой рехта рӯзномаи имрӯзаро ба даст гирифт ва фурсате нагузашта аз дами дар овози духтарашро шунид ки мегуфт: хайр дадаҷон, мо рафтем. агар гурусна бошед, дар яхдон паниру ҳасиб ҳаст. ташаккур духтарам. ва пеш аз он ки Фарангиз аз дар барояд таъкид намуд: ба модарат чизе бардоштан намон. медонӣ ки дилаш дардманд аст. албатта. Ҷамшед ба хабару мақолаҳои рӯзнома чашм давонд. хаёлаш ҳанӯз ҳам ба моҷарои имрӯза ва ғубори аз он бар дилаш нишаста банд буд. барои аз ин андеша ворастан як хабари хондаашро дубора хонд ва ин лаҳза дарк кард ки касе дар мекӯбад. аҷаб, кӣ бошад? наход соҳиб Назаров одам фиристод? не, ҳамсоя будагист. Ҷамшед аз ҷой бархест, то дами дар расидан садо кард: марҳамат, дароед, дар кушода. сомиёни азиз, шумо пораеро аз қиссаи нависанда ва драматург Иноят Насриддин бо номи Як рӯзи хазонрез шунидед. идома дар гуфтори дигар садо медиҳад. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.